салом дӯстони азиз, 2 ҳафта қариб видео накардем ва аз ин хеле нороҳатам ҳастем. Ҳама ин таътил барои гуфтани гапҳои нав сабаб мегардад ки акнун кӯшиш мекунем андешаҳои ҷолибро вобаста ба ҳар мавзӯъ бароятон баён кунем. Имрӯз 3 хабар интихоб шудааст ва фикр мекунам дар бораи онҳо огаҳӣ доштани шумо муҳим хоҳад буд. Агар тарзи пешниҳоди хабарҳо дар ин канал ба шумо писанд афтад, подписатсия карданро фаромӯш накунед. Акнун дар ягон ҷо баъзро шинед, мо бошад сар мекунем. нимҳимоятгари ливерпул ҷердан шакири дигар ба нақши бозингари эҳтиётии мерсайдҳо розӣ шуда наметавонад. Бозингари швейтсарӣ ният дорад аз дастаи ливерпул биравад. ӯ дар ин бора рӯ шуд ба роҳбарияти ливерпул ишора кард. шакири дар яке аз мусоҳибаҳояш чунин ибрози ақида намудааст: ман аз ливерпул меравам, омода ҳастам то пешниҳодҳои навро қабул кунам. ба ман бозӣ кардан дар дастаи латсио писанд мебошад. мехоҳам бо Маурисио Сарри кору фаъолият кунам. шакири соли 2015 дар серия А бозӣ мекард. он замон ӯ бозингари дастаи Интер буд. Лидери тим мунтахаби Швейтсария бо фазои дохилии серия А хуб ошнос. Баъд аз чемпионати Аврупо ки дар ҷарони он шакири ҷиҳатҳои зиёди мусбати худро нишон дод, харидорони ӯ ба маротиб бештар шуданд. пеш аз ҳама гап сари Латсио меравад. дастаи шаҳри Рим аллакай пешниҳоди якуми худро ба Ливерпул равон кардааст. гап сари 10 миллион евро ва 2 миллион бонуси дигар меравад. аммо мерсайдҳо мақсад доранд ки барои нимҳимоятгари швейтсарӣ камаш 12 миллион фунт стерлинг, яъне наздики 15 миллион евро кор кунанд. барои ҳамин ҳам пешниҳоди якуми Латсио рад карда шуд. аммо ҷонибҳо гуфтушунидро идома дода истоданд ва метавонанд ба қароре биёянд ки ҳар се тарафро қаноатманд кунанд. дар баробари Латсио аз кӯҳҳои Апенин дастаҳои дигар ҳам талабгори шакирӣ мебошанд. аз ҷумла дастаи дигари шаҳри Рим Рома чандин солҳост ки мақсади харидани шакириро дорад, аммо то ҳол пешниҳоди расмӣ ба Ливерпул накардааст. гузашта аз ин дастаи Наполи ҳам ҳаваси ҷалб кардани футболбози хатти нимҳимояро кардааст. ба иқрори баъзе аз мутахассисон ва мухлисони Ливерпул, аз байни ҳамаи бозингарони захиравии хатти нимҳимояи Ливерпул шакири имконияти беҳтари ҷойгиршавӣ дар ҳаят дошт. аммо аз чӣ бошад ки клуб барои ӯ мавқеъ пайдо накард? мутахассиси олмонӣ аксаран аз схемаи 4-3-3 истифода мекунад ки дар ин модули бозӣ барои нимҳимоятгари швейтсарӣ мавқеъ хеле танг буд. мутахассисон ишора мекунанд ки агар Ливерпул 4-2-3-1 бозӣ мекард, шакири ҳамеша дар ҳайати асосӣ ҷо мегирифт. футболбози номбурда дар мавсими охир вақти камтарини бозиро пайдо кард. дар мавсими 20-21 ҷердан дар АПЛ танҳо 26 дақиқа бозӣ кард. барои дарёфти вақти бештар бозингари швейтсарӣ омодааст ки ба даста ва чемпионати заифтар гузарад. ӯ метавонад рӯи Луис Алберто ва Лукас Леваро тай кунад ки барои Ливерпул нолозим шуданд, вале дар Латсио бозингарони ҳайати асосӣ гашта дар натиҷаҳои хуби Латсио нақши муҳимро бозӣ карданд. Ювентус кӯшишҳои худро барои харидории ҳамлагари нав идома медиҳад. барои туриниҳо ва алахусус барои сармураббии онҳо Массимиано Алегри ҳуҷумкунандаи хуб лозим аст. баъд аз рафтани Серхио Агюэро ягона ҳамлагари марказие ки дар ҳайати Сити мон, ин Габриэл Жезус ба ҳисоб меравад. чанд маротиба габи кӯшиш кард то рақобатпазирии хуб нишон дода дар ҳайати асосӣ мавқеи муайян пайдо кунад, аммо Агюэро давоми солҳо бозии беҳтаринро нишон дод. Жезусро худи Гвардиола ба Манчестер овард ва мехост аз ӯ ҳамлагари беҳтаринро созад. сабки ӯ ба фалсафаи Пеп мутобиқат мекунад, аммо дар баробари прессинги хуб ва фирорҳои зиёд дар ҳуҷум ҳамеша бозингаре лозим аст ки нуқтаи ниҳоиро гузошта тавонад. Жезус аз ҷиҳатҳои дигари бозӣ Хосебро қаноатманд карда тавонист, вале дар набудани Агюэро мушкилиҳои назадани голҳо дар Манчестер Сити боз рӯи об баромаданд. Пепи мушкилиро ба таври худ ҳал кард. ӯ мавқеъҳои қалбақии футболбозонро истифода намуд ва ин боис гардид ки нафарони дигар гол зананд. Илкай Гюндаган барои ҳамин дар қисми думи мавсим ба нишонзани беҳтарини Манчестер Сити табдил ёфт. яъне ҳатто ҳангоми осеби Агюэро ҳам Жезус дар ҳайати асосӣ мавқеъ пайдо накард. аз ин ҷо суол ба миён меояд ки агар хусусияти истифода накардани ҳолатҳои голзании Жезус баръало маълум бошад, пас барои Ювентус ӯ чӣ хизмат карда метавонад? дастаи шаҳри Турин ягон бор машинаи прессинг набуд ва дақиқан зери роҳбарии Алегри прессинги фаъол нахоҳад кард. дар Ювентус аллакай монанд ба Жезус ҳамлагари дигар аст. шумо аллакай пай будед ки гап сари Алваро Марата меравад. ҳуҷумкунандаи Испания ҳам истифода кардани имкониятҳо мушкилӣ дорад ва дар ин ҷиҳат танҳо Вернер бо ӯ рақобат
рақобат карда метавонад. Аммо Марата бо хусусияти дар прессинг фаъол буданаш ҳамчун ҳамлагари асосии тими мунтахаби Испания шуд ки ин боварии Луис Энрике ҳам дар охир натиҷаи бад дар пай дошт. Ҳамаи нуқтаҳое ки дар бораи Марата гуфтем метавонем ба Габриэл Жезус ҳам рабт диҳем. Ғайр аз иштирок дар Евро албатта агар Марата фурӯхта шавад моҷояш Маратаи нав меояд. Агар Алваро дар Ювентус монда Жезус он ҷо равад дар сафи синьораи пир ду Марата мешавад. Тибқи хабарҳо Манчестер Сити зидди фурӯхтани Габи нест. Марҳамат ҳар дастае ки накам аз 50 миллион пардохт мекунад метавонад бозингари бразилиро бо худ барад. Дастаи шаҳри Манчестер аллакай дар ҳайати худ Харри Кейнро мебинад ва зид нест ки Жезусро ба дастаи дигар равон созад. Роналду бо як гуфтааш дар сомонаҳои интернетӣ мавзӯи навро барои баҳс пешниҳод кард. Ӯ чунин гуфтааст: писари мо мегӯяд ки агар ту чанд соли дигар дар футбол бошӣ мо ҳамроҳ дар майдон хоҳем буд. Яъне падараш як муддати дигар дар футбол побарҷо бимонад. Ин гуфтаҳои Криштиану баҳсҳоро ба миён овард. Андешаҳо атрофи ин суханони бозингари португалӣ гуногун шуданд. Баъзеҳо ҷиддӣ ба он бовар доранд ки писар ва падар замоне дар як даста бозӣ хоҳанд кард ва ин сюжаи беҳтарин филм барои Голливуд хоҳад буд. Метавон тахмин кард ки дар сатҳи профессионалӣ эҳтимоли бозии Роналду ва писараш хеле кам мебошад. Ба ҳар ҳол Роналду 20 сола нест. Бозингари 36 солаи португалӣ 2-3 мавсими дигар метавонад дар чемпионатҳои абарқудрат бозӣ кунад. Роналду бар ивази меҳнату талошҳои зиёд ба ин рӯзо расид. Бачагии душворе ки Криштиано дошт характери ӯро хеле қавӣ намуд ва ӯ дар рафти ҳаёт сахтиҳои зиёдро пай сар намуд. Писари ӯ бошад дар серию пурӣ ба воя расида истодааст. Ӯ ҳеҷ вақт он мушкилие ки дар овони кӯдакии Роналду дошт дар тассаввуроташ ҳам пайдо накард. Бораи ҳамин ҳам метавон ба хулосае омад ки натиҷаҳои Роналдуро писари ӯ такрор карда наметавонад. Роналду ба ҳалли душвориҳо омода буд. Писари ӯ бошад ҳеҷ гоҳ душвориҳоро надидааст ва агар дар рафти ҳаёт онҳоро вохӯрад ин чизи нав барои ӯ хоҳад буд. Аз ҷиҳати равонӣ таъсири чунин ҳолатҳо манфиест. Барои расидан ба қуллаҳои баландтарин на танҳо маҳорат ё талант лозим аст. Меҳнат ва душвориҳо ҷузъи ҷудонашавандаи ҳар шахси муваффақ мебошад. ба ҳамин тавон дӯстон бори доам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.